Мегӯянд, ки Донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон нахустин донишкадаи ҳарбӣ дар ҷумҳурӣ мебошад, ки барои қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар сохторҳои қудратии мамлакат кадрҳои баландихтисос ва соҳибтаҷриба тайёр мекунад. Имрӯз аз фаъолияти ин донишкада ҳарф хоҳем зад. Рота, бархез! Рота, ба варзиши пагоҳи рӯзӣ саф кард! Ҳарчанд ки инҷо донишкадаи ҳарбӣ асту самти фаъолияташ бештар ба самти омӯзишу таҳсил равона шудааст, аммо мегӯянд, ки бояд қоидаи буду боши онҳо монанд ба қисмҳои низомӣ бошад ва онҳо мисли сарбозон бояд фаъолият намоянд, курсантон. Ва чуноне ки ҳар субҳ соати 6 аз хоб бармехезанд ва дар 45 сония либос мепӯшанд. Машқи пагоҳирӯзӣ барои ҳар як курсант ҳатмӣ аст. Аз ҳамин лиҳоз ҳар субҳ онҳо ба тамрингоҳ омада, ҷисми худро обутоб медиҳанд. Мегӯянд, ки донишкадаи ҳарбӣ дар тобеияти Вазорати мудофиа қарор дошта бошад ҳам, вале дар қатори дигар муассисаҳои олии таълимӣ талаботҳои Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба дӯш дорад, аммо қоидаҳои дохил шудан ба ин донишкада дигаргуна аст. Аввалон довталабон ба комиссариатҳои ҳарбии ноҳияи зист муроҷиат намуда, парвандаи шахсияшонро омода мекунанд, бо тартиби муқарраргардида аз комиссияи тиббии ноҳиявӣ гузашта, баъд ба комиссариати комиссияи ҳарбӣ тиббии ҳарбии вилоят пешниҳод мегарданд парвандаи шахсӣ. Қабули донишкадаи ҳарбӣ, ки бо фармоиши вазири мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил ва ба роҳ монда мешавад, супорида мешаванд. Ба ғайр аз ин, ҷавонон метавонанд то синни 21 сола ба донишкадаи ҳарбӣ қабул карда шаванд ва сарбозоне, ки дар қисмҳои ҳарбӣ адои хизмат намуда истодаанд, баъди 1 солу 8 моҳи хизмати ҳарбӣ, инчунин сарбозоне, ки хизмати ҳарбиро тибқи даъват адо намуданд, то синни 23 сола, то 1 сентябри соли қабул ба донишкадаи ҳарбӣ метавонанд қабул карда шаванд. Ташкили раванди таълим мувофиқи нақша ва барномаҳои таълимии донишкадаи ҳарбӣ дар се факултет, 10 кафедра, панҷ сикл ва аз рӯи 18 ихтисос ба роҳ монда шудааст. Факултети умумиқушунӣ, факултети ҳавопаймоии ҳарбӣ, факултети мусиқачиёни ҳарбӣ инҷо фаъолият мекунад. Ҳоло аз раванди таълим огоҳ мешавем. Дарсҳо дар синфхонаҳои махсус ҷараён мегиранд. Дар ин синфхона дар бораи истифодаи чархболҳо дарс меравад. Мо дар факултети ҳавопаймои ҳарбӣ ду чархболи Ми-8 ва Ми-24 дорем, ки мо озодона метавонем, ки дар он чархболҳо назариявӣ дарс додем. Дар синфхонаҳои дигар қисмҳои гуногуни чархболҳо нигоҳ дошта мешавад, ки мувофиқи мавзӯъ дар бораи вазифаҳои он ба курсантон дарс мегузаранд. Аммо аз ҳама қисмати ҷолиб ин дарсҳои амалӣ мебошад. Мехостам дар бораи ҳамин чархбол маълумот диҳед. Ми-24 Д. 24. Чархбол аз чанд қисм иборат аст, яъне ки аз чор қисм аст. Қисми аввали чархбол, яъне ки мана ҷои нишаст, нишасти сарнишини, мисол, ҳавонавард, яъне ки роҳнишонде, мисол гӯем, мана инҷа мешинад ва ки ин муҳандис си чархбол дар дохил меистад, ки яъне ки вай барои кӯмаки худро расондан, барои назорат кардани ҳавопаймо, ҳавонавард, ки дар вақти парвози таълимӣ, дар вақти амалиётҳо, вазифаҳое ки ҷангӣ иҷро мекунад. Он вақт қисми миёна бурдани дар вақтҳои, гӯем ки, бор боро, аслиҳа бурдан, яъне ки сарбозон. Сарбозон ҷо карда мешавад. Мисол, дар дохили ин бортстрелок дар ин ҷо ҷойгир карда мешавад, ки вай нишон мегирад барои ҳимоя кардани худи чархбол. Ин системаи аслиҳаи авиатсионӣ мебошад. Яке аз ихтисосҳо ихтисоси аслиҳаи авиатсионӣ мебошад, ки тарзи, яъне ки дохил, тарзи мондани мушакҳо, мисол, ё тарзи иҷро кардан, тарзи истифода бурдан, ана ҳамин чизҳо дар назар дорад. Дар умум барои идора кардани чархбол омӯзиши мукаммал ба роҳ монда шудааст, ки курсантон зина ба зина дар бораи он маълумот мегиранд. Ҳар нафаре, ки бо чархбол сару кор мегирад, бояд қоидаҳои муайянро риоя намояд. Мо шахсан тарзи баромадани дар дохили чархбол ҷойгир шуданро аввал талаботи бехатариро риоя мекунем. Тарзи баромадан: якум, пои ростро дар ин ҷо монда, дасти рост ба ин ҷо, фаҳмидед, пои чап ба ин ҷо гузаронда мешавад, гузошта мешавад. Яъне ки шумо бояд дасти чапро ба ин ҷо гузоред, пои рост ба дохили чархбол карда мешавад. Яъне ки барои бехатарӣ, барои озод даромада нишастан. Ин сарнишини чархбол мебошад, ки сарнишини чархбол вазифаи асосиаш чист? Шахсан шахси масъули ҳамин чархбол ба ҳисоб меравад. Як нафар, як нафари дигар, чӣ хеле ки мо гуфтем, ва шахс шахси мисол раҳнишонде нишон медиҳад, як шахси дигар шахси кӯмаккун, муҳандис. Аз хафо менишинад, аз хафо менишинад. Ва сарнишин ҳамин чархболро идора мекунад. Идора мекунад. Тарзи идора кардан, тарзи нишаст, тарзи хестан, тарзи парвоз кардан аз сарнишин вобастагии калон бисёр дорад. Бехатарии тамоми он нафароне, ки масалан дар анами чархбол менишинанд, аз онҳо мекунанд, бевосита ба анаму сарнишин вобастагӣ дорад. Аз соли 2008 хатмкунандагони факултаи ҳавопаймои ҳарбии Донишкардаи ҳарбии Вазорати мудофиа дар вазифаҳои гуногун, яъне ки муҳандис, ҳавонавард, сарнишини чархбол, сарнишини ҳавопаймо ва командири қисми ҳарбӣ, муовинони командири қисми ҳарбӣ, аз он ҷумла дар қувваҳои ҳарби ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ, гвардияи миллӣ, қушунҳои сарҳадӣ, Кумитаи давлатии амнияти миллӣ хизматро сарбаландона аз рӯи ихтисос бурда истодаанд. Ташаккури зиёд. Ва воқеанам ман фикр мекунам, ки онҳо баъд аз омӯзиши ин ҳама сарбаландона аз хизмати худ мебаранд. Дар воқеъ хеле дарси ҷолиб буд. Бовар дорам, курсантон бо як ҳавасу ҳавсалаи хоса дарсҳоро аз худ мекунанд. Варзиш низ яке аз самтҳои муҳим ба ҳисоб меравад. Дар ин толор курсантон дар риштаҳои гуногуни варзиш тамрин мекунанд. Дар ин миён курсантони зиёде дар мусобиқаҳои гуногун ширкат варзида, соҳиби ҷойҳои намоён низ гардидаанд. Ман аз варзиши гӯштини миллӣ ва гӯштини ҷудо дар ин ҷо тамрин менамоям. Ки ба ту масалан тарзҳои, масалан нозикиҳои ҳамин варзишро меомӯзад? Ман устодам майор Одинаев нозикиҳои намуди гӯштини миллӣ ва гӯштини ҷудоро маро ба ман омӯхтанд. Дар кадом мусобиқаҳо ширкат варзидӣ? Мебинам, ки инҷо медалҳоят зиёд аст. Ман дар мусобиқаҳои Донишкардаи ҳарбӣ ва Вазорати мудофиа иштирок карда, ҷойҳои намоёнро ишғол намудам. Дар кадом масалан мусобиқаҳо буд, кай буд? 21 марти соли 2020 дар ЦСКА ман баромад карда, ҷои якумро ишғол намудам. Ба ту барор мехоҳем ва бовар дорем, ки боз масалан дар мусобиқаҳое, ки берун аз Тоҷикистон баргузор мекардад, ширкат меварзем. Ҳамин гуна серталошанд курсантони ин ҷо, махсусан дар синфхонаи мултимедиавии кафедраи тайёрии техникӣ. Курсантон дар ин синфхона машғулиятҳои истифодабарӣ ва барқарорсозии техникаҳои зиреҳпӯши силоҳдорро меомӯзанд. Синфхона иборат аз мониторҳои электроникӣ ва инчунин планшетҳо и доскаи электроникӣ таъмин карда шудааст, ки дар ин ҷа қисмҳои асосии муҳаррик, қисмҳои ҳаракаткунанда, интиқоли ҳаракат, силоҳ ва муҳимоти ҷангии мошинаи зиреҳпӯши МЗ-70М-ро ҳайати шахсии курсантон аз худ мекунанд. Ман фикр мекунам, ки масалан бо ҳамин технологияи муосир омӯхтани ҳамин ҳолатҳое, ки масалан техникӣ, осонтар аст. Бале, синфхона ҳамчун воситаи аёнӣ, ҳамчун ҳам китоби электронӣ оиди фанни техника ва лавозимоти зиреҳпӯш истифода бурда мешавад, ки метавонанд дарсҳои саҳроӣ Планшетҳои, яъне мониторҳои дастиро дар дарсҳои саҳроӣ ҳамчун воситаи аёнӣ истифода баранд. Дар вақтҳои фароғат дар толори махсус телевизион тамошо мекунанд, рӯзнома мехонанд, ба тозагӣ мепардозанд, ба варзиш машғул мешаванд. Хулас, касе ин ҷо бекор нест. Дар вақтҳои холигӣ ба ман китоб хондан писанд аст. Бисёртар китобҳои бадеӣ, китобҳои ихтисосӣ дар ин ҷо аст. Ба ҳамин хел китобҳо вақти худамро мегузаронам. Хуб, кадом намуди китобҳои бадеиро мутолиа мекунед? Бисёртар китобҳои Абдураҳмони Ҷомӣ аст, Фирдавсӣ аст. Бале, бале, онҳоро мутолиа мекунам. Баъд аз ихтисосҳои худамон аст, ки бисёртар он бо онҳо сарукор мегирем, бисёртар онҳоро бо мутолиа мекунам. Курси чанд таҳсил мекунед? Имсол дар курси чорум таҳсил дорам айни ҳол. Бозӣ хуб ҷараён дорад. Имсол хатм мекунед? Бале, имсол хатмкунандаи ҳамин донишкада ҳастам. Ташаккур. Таҳсилатон чӣ гуна ҷараён мегирад? Дар ин 4 соле ки инҷо таҳсил кардед, чиро аз бар кардед? Дар ин 4 соле ки дар инҷо таҳсил кардам, бисёр обу тоб меёбад инсон, бисёр сайқал меёбад, дониши худро сайқал медиҳад. Бисёртар хеле шароит дар ин ҷо ҳозир хуб ба роҳ монда шудааст. Дар ин ҷо аз курси 1 то курси 2 дар ҳама намуди аз фанҳои мактаби миёнаам дар ин ҷо хонда мешавад. Баъди курси 3 4 танҳо фақат фанҳои ихтисосӣ дар ин ҷо мо мехонем. Дар толори барҳаво китобхонаи зебое низ фаъолият мекунад. Ҳатто курсантон ба озмуни ҷумҳуравии фуруғи субҳи доноии китоб аст омодагӣ мебинанд. Бисёртар ман аз ашъори адибони классик ва муосир ҳам аз бар намудам ва шумораи китобҳое ки ман аз бар намудам, яъне омӯхтам, беш аз 40-50 китоб зиёд мебошад. Дар воқеъ ин ҷо дарсҳо гуногуну ҷолибу шавқовар ҷараён мегирад. Махсусан дарсҳои амалиро бештар курсантон дӯст медоранд. Яке аз дарсҳои ҷолиб тарзи истифодаи чатр аст. Кӯҳнавардӣ низ ин ҷо омӯхта мешавад. Бояд ҳар як курсант тарзи дуруст истифода бурдани асбобҳои кӯҳнавардиро ба хубӣ бидонад. Ҳозир чӣ хеле ки шумо дар ин ҷо мебинед, таҷҳизотҳое ки дар ин ҷо гузошта шудааст, ҳама инҳо барои кӯҳнавардӣ лозиманд. Масалан, камарбанди ҳимоявӣ. Мумкин аст тарзи масалан истифода бурданаш чӣ гуна аст? Тарзи истифода бурдан ҳозир ман ба шумо як бор нишон медиҳам. Мисол, тарзи пӯшиданаш. Мо инро ҳуй накунем, барои тезтар пӯшем. Мисол гирем, агар шумо мепӯшем, мақсад ду пойро дар ин ҷо дароварда, инаш бояд миён бибирад. Бояд ҳамин хел бошад. Баъд аз ин? Баъд аз ин камарбандро бастем. Вақти камарбанд барои ҳимоя намудани худ, мақсад вақте мо бандҳоро истифода мебарем, мисол дар ин ҷо бандҳо нишон дода шудааст, бандҳо ду намуд мешаванд. Бандҳои асосӣ ва бандҳои ёрирасон, ки мақсад бандҳои асосӣ аз бандҳои ёрирасон диаметрашон фарқ мекунад. Чӣ хел ки шумо мебинед, бандҳои асосӣ нисбат ба бандҳои ёрирасон каме ғафсияшон фарқ мекунад. Мисол, банди ёрирасон ин сар мешавад аз 6 мм 7 мм. Бандҳои асосӣ аз 8 мм сар шуда то 11, 12, 13 мм шуданаш мумкин аст. Барои чӣ бандҳои ёрирасон? Барои бандҳои ёрирасон, бандҳои асосиро мо барои фаромадан, баромадан истифода мебарем. Бандҳои ёрирасонро мо фақат барои чӣ хеле ки дар ҷо шумо камарбанд пӯшидагиед, дар ин ҷо мо аз камарбанд, мисол вақти фаромадан ба аз банди ёрирасон истифода бурда, боз барои худро боз ҳам ҳимоя кардан, мақсад дукарата, секарата ҳимоя кардан. Ҳангоми кандани банди асосӣ, банди ёрирасон метавонад ки шуморо мақсад дорад аз афтидан. Банди ёрирасон барои он пешбинӣ шудааст. Дар ин ҷо мо дорем мақсад карабин. Карабинро мо чӣ хел истифода мекунем? Карабинҳо Қоидаву қонуни худро доранд. Дар ин ҷо камарбандро шумо пӯшидед, ман ба шумо тарзи истифода бурдани карабинро ба камарбанд нишон медиҳам. Мақсад ози як бор бебанд, дуюм бор бо банд. Ин ҷо камарбандро чӣ хеле ки мебинед, дар ин ҷо мақсад барои ворид намудани карабин аст. Мақсад мо метавонем ки аз банди мақсад ҳаштак истифода барем. Тарзи бастани банди ҳаштак мақсад як бор овардем, як бор тов дода гирдаш, нигоҳ кунед, ҳар рақами ҳашт мешавад. Дидед, ҳашт шуд. Тарзи ҳаштак мисол инро дар карабин дохта, карабинро ба камарбанд ҷо карда, мисол мо метавонем ин тавр. Бехатар аст ва Бале, бале, бехатар аст. Ин фақат барои ба камарбанд пайваст намудани карабин бо банд мо ин хел истифода мебарем. Ҳамин гуна чандин қоидаву усулҳои дигаре мавҷуд аст, ки ин ҷо ҳамагиро дар алоҳидагӣ курсантон меомӯзанд. Дуруст истифода накардани асбобҳои кӯҳнавардӣ метавонад инсонро ба хатар дучор кунад. Аз ҳамин хотир хеле нозукона ва бодиққат ин дарсҳоро аз худ месозанд. Тарзи истифодаи яроқу дуруст тир парронданро бояд ҳар як курсант ба хубӣ аз уҳдааш барояд. Ба ин дарс низ таваҷҷӯҳи хоса дода мешавад. Синфхонаҳо низ бо техникаи лозима муҷаҳҳаз гардидааст. Шумо дар кафедраи техникӣ қарор доред. Дар ин синфхонаи мо дарсҳое мешаванд, дарсҳои амаливу ҳам назариявӣ. Ҳамаш дар ҳамин синфхона ҷараён мегирад? Бале, бале, ҳамаш дар ҳамин синфхона ҷараён мегирад. Инҷа омодагӣ аст, мисол қисмҳои эҳтиётӣ, мисол қисмҳои ҷудокардагии МЖП 2 аст. Мисол амалӣ дар ин гузарон қисмҳои ҳаракаткунандааш ҳам ҳастанд. Инҷа дидестен шумо, аёнотҳои дарсӣ ҳастанд. Аз ино курсантҳо меомӯзанд, мебинанд. Боз ҳам баъд аз худ кардан боз мо мерем дарсҳои амалӣ бо иваз кардани бо техника саркор. Яъне ҳар як курсант метавонад ки ҳамон техникаҳое ки ҳаст бо дасти худаш боз кунад, бибинад ва биомӯзад. Бале, бале, боз кунад, биомӯзад, аз худ кунаду баъд аз он боз мешавад дарсҳои амалӣ дар машқҳои саҳроӣ ва дигар чизҳо. Аз инҷа омӯхта назариявию амалӣ бо дарсҳои саҳроида рафта иштирок кунанд, дар оҷа тамринҳошонро гузаронанд. Аз ин дарс аз худ кардани техникаҳои ҳарбӣ, мисол тарзи истифода будани техникаҳои ҳарбӣ, боз дар қисмҳои ҳарбӣ рафта бо дар вақти хатм кардани донишкадаи ҳарбӣ, баъз аз хатм кардани донишкадаи ҳарбӣ бо рафта дар қисмҳои ҳарбӣ бо сарбозон бо сар кор кардан, бо сарбозон омӯзонидан, нишон додан, мисол тарзи истифода будани боз ҳамин техника. Дар ҳолате ки масалан ягон садамаи техникӣ мешавад, ягон масалан ягон таҷҳизоти ҳамон техника масалан аз кор мебарояд, шумо ҳамин ҳолатҳое ки масалан дуруст кардани онро меомӯзонед? Бале, бале. Дуруст кардан баъди таҳсил аз инҷо метавонанд ки масалан дар ҳолати масалан корношоям шудани техника, корношоям шудани техника, гузарондани хизматрасониҳои техникӣ меомӯзанд. Хизматрасониҳои техникиро ино метавонанд ки мисол дар ҳолати корношоям шудани технико таъмир кунанду хизматрасониҳоро гузаронанд. Маҳалнигорӣ яке аз фанҳои муҳим дар донишкада ба ҳисоб меравад. Бояд ин фанро ҳар як курсант ба хубӣ аз худ намояд, то дар ҳолатҳои лозима аз харита дуруст истифода бурда тавонад. Ба воситаи истифода аз харитаҳо, истифода аз мисол аёниятҳое ки ба фан тааллуқ доранд, истифода аз ҳамин аёниятҳо гузаронида мешавад. Аёниятҳои шумо чи аст дар фан? Дар фан ҳар як мавзӯъ барои худаш аёниятҳои худаш дорад. Масалан, ҳангоми яке аз мавзӯъҳое ки бисёртар диққат ҷалбкунанда аст, ин муайян намудани тарафҳои уфуқ ва самтҳои ҳаракат. Дар ин ҳолат мо бисёртар аз қутбнамо, Мисол, қутбнамо истифода мебарем, аз қутбнамои худсохт истифода мебарем, баъд бисёртар аз лаваҳо ва мултипроектор истифода мебарем. Хуб, мегӯянд, ки масалан дар ҳамин дарсҳои шумо бештар харита омода мекунанд. Бале, бале, харита омода намекунанд. Агар аниқтар гӯем, агар дар дарси мо харита тасвир мекунанд, яъне ки, бале, ҳар як курсант, ҳар як донишҷӯ бо дасти худ харитаро тасвир мекунад. Хуб, чӣ гуна, масалан, нақши маҳалро меомӯзед ва баъд харитаро? Бале, бале, дар аввал маҳал омӯхта мешавад аз ҳамаи паҳлӯҳо, баъд харитаи ҳамон маҳал тартиб дода мешавад. Ҳамин дарси шумо асосан дар соҳаи ҳарбӣ барои чӣ дар кор аст? Дар соҳаи ҳарбӣ фани мо бисёр лозимии фан аст, чунки тамом мегӯем командирону сардорону ситодҳое, ки мисол дар қушунҳо мисол амалӣ мекунанд, фаъолият мекунанд, бале, ташаккур, фаъолият мекунанд, васеъ аз харитаҳо истифода мебаранд. Аниқтар гирем агар, аз харитаҳои топографӣ васеъ истифода мебаранд. Аз ҳамин хотир муҳимияти фани мо ҳаминро нишон медиҳад, ки аз харитаи корӣ мисол дар тамом мегӯем қушунҳо истифода мебаранд, шахсии ҷузу томҳо. Бале, ҳар як нафаре, ки дар соҳаи ҳарбӣ фаъолият мекунад, бояд ҳатман ҳамин фанро донад, масалан аз ҳамин харитаҳо истифода бурда тавонад, масалан харита тасвир карда тавонад. Бале, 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 ҳатман. Дар баъзе, мисол гӯем, қисматҳои ҳамон соҳаи ҳарбӣ гӯем агар, мисол донистани ҳамон тарзи тасвир кардан, тартиб додани харита лозим нест, валекин хонда тавонистани ҳамин харита нақши муҳима бозӣ. Яъне боз забони хосаи худро дорад харита? Бале, бале, забони хосаи худро дорад, яъне ки забони гӯем, мисол алифбои гӯем, ин аломатҳои шартии картографӣ ё ки топографӣ ба ҳисоб меравад, ки донистани ан ҳамин алифбо муҳим ва зарур. Фаъолияти мусиқачиёни ҳарбӣ инҷо каме дигаргуна аст. Асосан дар ин факулта оркестри нафасиро тайёр мекунанд, то дар чорабиниҳои тантанавӣ онҳо ширкат варзанд. Тарзи қабулмон: дар маркази таълимии Тоҷмаҳал меравем, курсантони донишкадаи ҳарбиро, факултети мусиқачиёнро ба ҳамин донишкадаи ҳарбӣ барои бо хоҳиши худ ба факултети мусиқачиён ҷалб мекунем. Аз рӯи донистани мусиқӣ, аз рӯи фаҳмиши мусиқӣ, мақсад бо ӯ ҳамсӯҳбат мешавем, ки онҳо хеле маҳорат доранд ё ки маҳорат надоранд, чӣ хел хоҳиш доранд. Ҳастанд, мисол, хоҳишмандое, ки дар факултети мо таҳсил мекунанд. Хуб, инҷо боз киҳо дарс метиҳанд, масалан, дар омӯзиши мусиқӣ? Дар факултети мусиқачиёни ҳарбӣ дарс метиҳанд омӯзгорон, омӯзгорони берун, масалан ҳастанд муаллимони консерватория, ки дарс метиҳанд. Ҳамо омада ҳафтаи чанд маротиба дар факултети мо дарс метиҳанд. Ҳамин гуна ба роҳ монда шудааст фаъолияти донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки мо як қисми онро пешниҳоди шумо кардем.